Хона рафт? Ҳо, туро кофтанӣ рафт. Беагане ма бурам я бинам ша? Чхаляй? Рав, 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 хона рафт. Е садқаи одамгарӣ шаведе бо ҷавонмарда. Биё медурам ҳарчи буду буд. Муҳаббатам да мегум. Муҳаббат, медонӣ ки ман чӣ қадар туро дӯст медорам. Хаёл мекунам ки бе ту дар ин дунё ҷои ман нест. Мехоҳам ки қатъи ма бошӣ. Яке бигарда бигӯя ки ай дар забонат садқае, вой туро дар ма бикушае. Чӯ ба итари мегӯӣ? Ман қатъи ту як прикол кардам. Даданио тат сак. Ба яке ҳамтарӣ бишава. Ба зону мезанам пешишда. Э ҷон, бешӯхӣ ман тура дӯст доштум, ман тура хостум. Яке бигарда бигӯя ки е дабшае, хита як бор дар оина будӣ? Ту дар куҷоию, ман дар куҷоюм? Яке ҳам хеле бигӯя ана ба ман гизала мешаме. Ана дига ба бизане, ана ба ту, ана ба ту. Ҳам хел заданеш мекунам ки ҳеч ке набина гуфта бо бурда дар як колодец намепартом. Даҳанакиша ин хел ябара. Оқибаташ чӣ мешида боша? Ёфтум. Ку ҳамин гапҳоро ай Гиргалӣ пурсум, Гиргалӣ чӣ мегуфта боша, чӣ совет медода боша? Дӯстам Гиргалӣ, э ту дар куҷо мегардӣ? Ман туро дару боло кофта гаштам, э ту дар инҷа будаю. Ту мара кофта гаштӣ? Гаштам. Гӯш кун мара, ман туда як гап дорум. Ту мада гап дорӣ? Ман як гап дорум. Э, манам туда гап дорум. Аввал ту гап тамом, гапи мара гӯш кун аввал. Ман як гапи муҳим дорум, мумкин ту дар ҳаётат ин гап мумкин бори аввал бошада. Чӣ? Э, медонӣ чӣ? Медонӣ чӣ? Ту аввал гапи мара гӯш кун. Э, манам туда гап дорум охие. Ту гап тамом, ман туда гап дорум, гапи мара гӯш кун. Ин гап байни ма туда бениҳоят муҳим айда, бояд ма ин гапа туда бугум. Гапи тура ман медонам охи ту мада чӣ гуфтанӣ. Мақсад тама фаҳмидум. Чӣ? О, ман медонам ту мада чӣ гуфтанӣ. Ту ай куҷо медонӣ ки ман туда хаям хешид нав. Ай пеши бобой омадам, қатиш чақчақ кардем, бобой мада ҳамаша фаҳмонд. Ба медонӣ чӣ, Ҷаҳонгир? Хай мау ту якҷоя калон шидагем, дар як ҷо хондем, дар як деҳа калон шидагем. Некем ин маънои ӯро надорад ки ту чӣ эҳсосоте пайдо кунӣ, дарав биёӣ мада гав зание. Э, ман нафаҳмидам ту чӣ гуфтаистӣ. Э, бобой туда чӣ гуфтай, ман чӣ кор дорум айда? Ман гапи хума бояд туда бугум. Ман мехоҳам ки гап ман рӯи рост туда бугум. Не, мада нагӯ, охи мада намефорам хеле гапҳои ту ҳамаш. Не, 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 охи мада нагӯ. Гап занум, э? Не, нагӯ, нагӯ, ин гапа мада нагӯ. Ман нестам ҳаминҷа, ман нестам. Чӣ нести? Ту дар пеш мекун. Ҳамин дар ҳамин ҳаёт одами наздиктарини ман туи, рози дил ман дар ту накунам, дига дар ту кунам. Нагӯ, охи нагӯ, дар ҳамин ҳаёт намефорам. Бояд бугум гап. Нагӯ, гӯшои ман кар шид, тамом. Як бор мара гӯш кун, ман ҳам чизе дар дили ман ҳаст, ту да бугум, меҳру муҳаббат ман қалам ту да бугум. Муҳаббат ҷони ман, ман чӣ ба ихо ошиқ шида бошам? Чӣ? Чӣ гуфтӣ? Як бор дига бугӯ гапта. Охи муҳаббатҷон да ошиқ шидам. Муҳаббат? А, муҳаббата? Ах, хай. Бо ман хиёлам ту мара нағз дидӣ. Чӣ? Ҳам бобои ман да гуфта ки байни худмон чӣ гапе шида? Ба гуфти вай бобой ту мара нағз мебинӣ, падару модарат бо розӣ буда ай кор. Ту чӣ гуфтӣ ӯ бобой да? Ӯ бобой ма да як чизое гап задеста ки ягон ҷодаи коро туғри намегирам. Ту ай куҷо омад? Ҳайрон шудам ки ай кали зоири хеле фарзанд шуда. Э, бира ӯ бобоя бугӯ ки фаҳмон ҳамаша ху чӣ гап ай байни мо. Марди хумона ким чӣ фикр дорад? Навақлат кор кард, бира ӯра бифаҳмон. Хай табошам бурак шава маъқул мада. Раҳмат дӯстам. Майлим. Ту чӣ фикр мекунӣ ҳамин кори мада? Лоиқи дили ман ҳаста ё ки не? Лоиқи ту ҳаста, хан табуза. Дил куша куне интизор муҳаббат, дил куша Эй, бира, эй, эй, бира, эй, муҳаббат. Бира ӯра фаҳмон охи бобоя. Э, Э, бобоя, ҳамара ман шарманда кадом мекунам мефаҳмам, ба ман ҳолиш. Ман сар намедонам мекунам, ту ӯра чӣ гуфтӣ, чӣ нагуфтӣ. туро як чи нишон битум. Майлаш. Ана иш дачай, ана иш хонамонай, ҳамкурсо қати ҳалсинфомай. Ҳалсинф ё ин ки ҳамсинф? Охи бини маҳкам шидай, касал шида, барои ҳамон ҳалсинф гуфтестам. Агар хунук хӯрда истода бошӣ, ба хона дароем. Э не, ҳеҷ гап не, ана инҷо сари кӯча монад. Ҳо! Ай, ту дар инҷо чӣ кор мекунӣ? Чихе чӣ кор? Ҷогама алоҳида партофтестам. Аки чихе ма бугум тура ки оз ма бугум ту парешонхаёл, ту да сахт мераса, барои ҳамқа ма мешиним ти лапашанга зора када, барои ҳамқа мегирим ҷогама алоҳида дарав мепартом, хов мерам наминҷа. Ту ӯ лави хона да хов рав, ма ин лави хона да хов мерам. Гиргалӣ, тура дилат намекаша? Не, ту ҳоло ҳақиқатро намедонӣ. Агар ҳақиқатро медонистӣ, ҳоло ин гапро намегуфтӣ. Охи ҳақиқатш намедонам. Э мони гапҳоро медонӣ чи оз бо аюди ман мебуроя? Ман чанд қашид фикр кардам, ба як хулоса омадам ки марак даста ма и чалай номи ма барои ту тӯҳфа. Ин чӣ? Курӣ намебинӣ чалай, и барои ту мумкин арзонак боша, оне ки барои ма қиматтарина. Мома мара дода буд ки кай ки зан гирифтӣ, ҳамира да дасти занат бикун, гуфта буд, бароям қай гуфтам да дасти ту беста. Ира нигоҳ кун, бо гумш накунӣ. Раҳмат. Ҳа, гуфтагӣ бар ин. Дар ин ҷо, дар тағора оби чист ки ин қадар бӯй мекунад? А, ӯ тағора, ӯ вай. Ӯ ма ами пом бу мекуна, пом май бега ях шушту. Наум чӣ хелай фақат бу мекард, бу мекард, дар як ҳафта ябор ябор мешутумша, бӯи ҳавае ҳамара ҷазир карда. Гай ҳозир мегирам, мебарам, дарав мепартомша ҳама сада. Не, лозим нест. Муҳаббатро гӯй, вай худаш мепартояд. Э, акы не, акы ҳо муҳаббат гапи ту дуруст. И чӣ хел мешава, во ду ҷуфти муносиб оле ки ҷои ишқу ошиқӣ бозӣ доранд. И дуруст нест ай да байни во дуромадан. Хидма пашанӣ мекунам ма. И да шариат нест ай кори мо. Ман худам мебарам мепартом, муҳаббата ғам Хайр, майлаш, худат медонӣ. Хайр. Хоб, хайр. Эпи ма бурам ҳамун тағораро бигирам, барам бипартом, охи ҳамара шарманда кардам, миллавам гав задӣ. Ана иш учочик бинак монад. Бечораро ток зад. Не? Ток зад, мурд бечора. Не ки бо мурдаро ба калла нагирифт. Тай хоб киш кардам, бу зинда шид. Хай мехезем? Майлаш. Рафтем агана. Муҳаббатҷон, як бор маро нигоҳ кун. Ай, овам бугирифт, ай. Ман мехоҳам ки муҳаббати худам ба ту изҳор кунам. Ман тура Ана акнун сиҳат мешавӣ. Дӯстут медорам, муҳаббат. Мавзуна, о Мавзуна, Мавзуна, ӯ. Лабай, чӣ мегӯӣ? Ховӣ, мегӯм ховӣ. Намебинӣ, аллакай хоб нестам. А, хоб нестӣ, маам хоб набурдесам, мада қазиқ шидум, гуфтум, я афсона мегуфтӣ? Чӣ? Афсона? Ҳоло вақти афсонагӯӣ нест. Кия ба ӯ кия афсона ягон чи мада бугӯ, ақаллан я тамайли афсона бугӯ басар. Чӣ? Ҷиддӣ гуфта истодаӣ? Рафта хоб кун. Хоб набурдеса, охи чихе хобрам? Афсона бугӯ ягонта? Хайр, майлаш. Намедонам аз чӣ сар кунам. Хоб, се мӯйсафед дар як хона шиштагӣ, ногаҳон чароғ хомӯш мешавад. Ин лаҳза Э, беҳоле ки васият нитошид, ман я уси мерам, дарав миём. Ман намедонистам ки ту шоҳмотро дӯст медорӣ. Э, дӯст медориш чи? Ту биё қати ман бозӣ кун, ҳоли ман дам дамаи тура меброрам, ҳоли бе. Биё рафтем, сар кардем. Ҳозир, ҳозир сар мекунем. Эне ки мами ҳоҷатхонаи ёам доим маҳкамай. Ҳамун бобой дар онҷа хоб мера чӣ бо кош ки ман ҳам суст бошам. Биё сар кун. Не, аввал ту. Э, аввал ту сар кун, биё, биё, бисёр нағма накун, сар кун. Во! Э, ҳоло ист? Боз ягон кас бедор набошад, аз кори мо бохабар шавад. Э, дар ин ист пешавӣ ҳама хованд, ки дига ай ҳоли мо бохабар мешавад? Биё бигӣ. Агар ягон кас фаҳмад, маро аз кор хориҷ мекунанд. Э, ки мебинад, биё як даст бигирем. Ман мерам дар оббозӣ мекунам, танам бӯи беза мекарда ки. Хайр, ту сар кун. Э, биё аввал ту сар кун. Ака ман туро ҳурмат кардам, биё бигӣ ту сар кун. Э, не, охир. Хайр, биё рафтем. Ина аспаки ман тайёра, ина рафт. Анака ту биё. Э, биё оли сар накӣ чира, бесен. Ина аспаки ман ису парид. Э, биё оли сар накӣ. Тоба. Э, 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 мемонӣ бачаи ҷо ба ҳазур бигардем, э? Бебало? Чира сар кардани ту бо? А бача пас гамзан ҳамаро бедор кардӣ охи. Охи, шумо чӣ кор кардести ҳар ду даиҷа? Охи, мо шахмат бозӣ кардестем. Бо ман хиёлам ту хеле айросира сар кардӣ. Чира сар кардам? Ба чӣ ага немегӣ? Ҳози бояд ман бирам сар бушум. О, ту гап гӯш кардеста будӣ, ҳа? А, не, вай, гап неву, хеле. Охи, мо дар он поён шиштагӣ будем, касе як сатил оби мағзовора бурд дар болом рехт. Бӯи безе бе танам кардестан ки ба фикрам анамо отаи арӯсуд буд. Ва ё дар хориҷа гаштагиан маданиятшон қадим маданияти худмон туғрӣ намегиранд. Як тавора оби мағзоворо дар болом чапа кардем. А, ҳоли ихешид бугӯ. Рост мегӯй, рост мегӯй. Э, бара гумша гапа бисёр накун, бара хора, ина ман як даст бозӣ мекунам, ози давида када миём. Э, ба чӣ ба та хаб бозӣ дорем, боз свет киштагӣ та чироғ да бозӣ кардем. Э, агар ина бифаҳмад ки шаво хона мекунад, ису ису мегарда, ай кор сирш мекунад. А, хеле ай бугӯ. Э, бара хора, ҳамаро бедор накун, биё ҷо бозӣ кунем, биё. А, хай майли. Света букишим ё бесна? Аҳа, букиш, букиш. Хай майли, шумо баъзун сар кардан гиред. Майли, мо сар кардан мегирем. Ассалому алайкум, бобой. Хов надорӣ, чӣ бало? Дар исми саҳар лапутка ба даст шидӣ? Кадом беақли шаб дар паси девор қазои ҳоҷат кардааст. Рафта гирифта партоям, касе набинад. Айб аст. Э, бетамизе. Бобой, хай кадай накадай гап байни худмон некрасивай, охи, хай кадай биги парто ягон ҷои западбуш неста. Хай чӣ хел бугум, дар ҳами қишлоқ ман як таем охи. Рости гап золотоюм. Рости гап мегардам ҳам қишлоқ монда, гирду гузаро монда, ҳама духтара ҳам қишлоқ мебинанд, мегӯянд оҳ, крафасчик омаде. Крафасчик? Шояд красавчик бошад. Э, не, э, крафасчик, маро хеле нагӯ, маро қаҳр мекунанд. Э, чо кади гиргак омадӣ? Бедор шидӣ охи? Бедорум ку? Гуфтӣ дар ҳавлиамон обро аз чоҳ мегирем? Чоҳро худатон кофтед? Ҳо, охи, ай, ба намеканум. 7 метр кандум, об омад, тамом. Дар 7 метр баромада бошад нақс. Дар хонаи бародари калонии ман 40 метрро кофтанд, то ҳол об набаромадааст. Во! Гургак? Дар куҷой вай? Дар Ҳисор, лекин номи деҳааш дар ёдам нест. Во, ҳе, 40 метр гургак гап зад. Агар дар қишлоқи мо 40 метр бикананд ку, аршикола мебурад. Ҳе? Гургак, худат гап за охи? Чӣ қизиқи ту? Ҳа, ранги ҳамо Абдуғаффор ворем. Кати Титаник ай ку, зиқи ҳамо ворем. Кадом Титаник? Э, ӯ Титаника қиссааш дароз ай. Як бародар дорем, тикоча дора. Ҳамин раҳи Душанбенкада ай када рафтаеса буд ки яке ҳами қарапас болои битоно қати рафт, дри Душанбенкада зад. Пони тикоштаи олдумон. Э, дига кашо каш кардем, иша задем, уша задем, ну карандои калон ай ку. Ҳамтари кран қати бардоштем шаҳрни ов. Яке киносозо ай Америка омадан, гуфтан бестен, бестен, мо кинои Титаник дура анамиҷа съёмка мекунем. Мо бачаҳо ба ҳамаи Титаник шином кардем. Гагак, ту чизи қи бачаоча? Худо додай моно инамиҷада. Ба фикрам ки ту ҳами қати ҳамо арӯсат, э охи қати ҳами янгам ҷанг шидаги, а? Не, охиву ман сарм соз кор намекуна. Чӣ гапе намегум, баъд дер мефаҳмам, ки ҳамин гапҳои ман нодуруста. Ман гапа мегум, фикр намекунам, ки одам да чӣ хел мера мераса. Баъди чанд вақт мешинам, мефаҳмам, ки ҳамин корҳои ман нодуруст буда. Э, зиқ наша, Гиргалиҷоне, ҳамаш нағз мешавад. Ман дар ҳамин ҷаём та ҳам соз мешӣ. Ман худам ҳамаша фаҳмидаистам. Ками дигамон тоқат ки, Гиргалиҷон, ман дар барат ҳастам, зиқ Дар наша. Набудани пул чӣ хел камаш монд охӣ? И ҳоли нав сар шидеста. Э, тамсистида, э вое, занак мардумда ягон гапи мулоим, ягон гапи ширин гуфтан дар кор охӣ. Чӣ хеле мулоим? Охӣ, чӣ хел ма туро ёд бутум? Масалан, гӯш кун мара. Ҳамин мери пеш занак, мегӣ ки э ҷон, ту медонӣ, ки ман агар ду дил, се дил медоштам, ҳар сеш барои ту мезад. Во, ба гуфти ту маъқул мешавад? Э, ма чанд каса гуфтагиём, ин амида ма гуфтам, ҳам маъқулу шид, ки диди чӣ хел дӯстум доштам. Хай, не, гӯш ку, гӯш ку, агар бовар накунӣ ку, хай нарафта барои ягон каса басанҷ. Барам аввал Кӣ бошӣ? бисанҷ мегӣ? Оҳ, ҷигари ира садқае. Э, корча аз ёдам баромад. Гиргали, тура гуфтаистаи касе боша? Чӣ хел мара Як ягон гуфтеста? рафиқи наздикат набоша? Ҳа, э, ҳо, э, мара гуфтестай. А, алло. Э ҷон, чӣ ба иқа бемер шидӣ, як бор занг намезанӣ? Охи, корон бисёр шидагиай. Барои чӣ овозот дига ҳай? Ту Ҷаҳонгир нестӣ? Кӣ ту? Ма вай, номи ма Гиргалӣ. Ҳамун ҷураи Ҷаҳонгире, ки доимо я ҷомаи беқасра мепӯша, ҳавай? Ҳо, ма ҳамун. Вай худаш канӣ? Вай, вай ҳоли камтар кор дора. Агар ягон гапи гуфтанӣ дошта бошед, мада бигӯед, ман мегумша. Э не, ман кати ту умуман гап намезанам. Агар тура ай пеш бинам, дилам беҳазур мешавад. Чӣ? Хай, давай. Майла, там хай. Майни телефонта бигӣ, гуфта Ҷаҳонгирҷон омад, бугӯ. Во, и ҷигаре ки ман ҳоле ёдаш набароварда. Э, фақат рост бугӯ, чӣ гуфт? Э, ҳичи не, аҳволпурсӣ карду Баъд? Ба як камтар гапи беҷо гуфт. Мара чӣ мегуфтай ӯ? Ҳичи, ҳамин фақат гуфт, ҳар вақте тура бина, дилаш беҷо мешавад. Во. Ҳамхе гуфт, о. Ӯ вай бояд мара мегуфт, ки ман барои ту ҷон наметум. Э, ҳоли бе ман дар як минут дира ма чор рида бимонум. О. Ма да ай аввал ҳамгари духтарои бераҳа маъқул набуд, бе ма чор рида партом. Э, дафшон ки, биги да чорни Ина партошона. ҷон, зеби чорни дорӣ, тамом ина. Агар яки мара пурсад, нестай бугӯ, да ҳаққи ту ки хали гапҳоро биган, гумшон ки, Гапи набиним ҳақиқата шона. гуфтӣ, э? Аҳ, Муҳаббат. Лабай. Кани падару модарам? Онҳо саҳар барвақт хестанду гуфтанд, ба манзили падару модарамон меравем. Хайр, майлаш, аз паси Майлаш. кораш шав. Ҳа, бобой. Ҳа. Чӣ кор кардестӣ? Ҳа, ҳамин замина мулоим кунам. Ма ҳамин худа да як гап доштам, намедонам бугум ё нагум. Ҳа, чӣ гап доштӣ? Ҳамон рафиқат омада ҳамаашро гуфт, ман шумоонро нағз фаҳмидам. Ҳа, ӯ не, ӯ не, ма як гапи алоҳида доштум худата, бобо. Чӣ хелин гапи алоҳида? Кани гап зан. Охи, вай. Кани. Чӣ хел бугум? Гап зан, чӣ хел гапи алоҳида? Вай, бобой, ту медонӣ, ма агар Се дил медоштум ку, ҳаму ҳар сеша ку фақат барои худат. Ҳа, о майл, охи ман гуфтам ку, охи ман як гап дорум, тамом, ҳал. Ҷаҳонгир, садқаи одамгарӣ шавӣ. Бобой, бобои ҷаҳон чӣ гап шуд? Вая бинане, мегӯяд ки агар ман се дил медоштам, ҳар се диламро фидои ту мекардам, мегӯяд. Э, нахоҳ ҳамин гапро дар рӯи ман гӯӣ, а? Ман ба шумо чанд бор гуфтам ки ба ман гапи зиёдатӣ нагӯед. Ман монанди шумо нестам, фаҳмо? Гургалӣ, охи ман духтароро дар назар доштум. Охи ту наход биёи ям мусофири калон дам хеле бигӯӣ. Э, бачиёше, бачиёше. Не, боварам намеояд. Боварам намеояд, не, боварам биёя, ҳо? Рост рафтаи пеш ҳам мусофир гуфтае ки агар ман се дил медоштум, барои ту медам. Хай, майлаш, баъд давомаш чӣ? Давомаш. Давомаш падару модараш омаданд, не ки падараш рост пеши мо омад. Хоб. Ана дилка ме ҷана мера, папини ну ҷенела, мами ми мана лила, мама папа хорошо, ну погоди как дела. Ассалом. Ту бекорӣ? Ҳо, ака. Бо ман биё. Майли, ака. Майли ҷон. Хай. Ҷаҳонгир? Лабай, ака. Ту гуфтӣ ки аз шаҳри Ваҳдат мешавӣ, дуруст аст? Ҳо, бале, аз шаҳри Ваҳдат. Гӯш кун, Ҷаҳонгирҷон, ман 22 сол пеш аз ин шаҳр баромада рафтам ва дар ҳамон ҷо як дӯсти ман то ҳанӯз зиндагӣ мекунад. Барои ҳамин ҳам ман туро ҳамроҳ гирифтам ки ҳамон дӯстамро пайдо кунам. Чӣ гуфтӣ, ба ман кӯмак мекунӣ? Ҳо, ака, ҳо. Кори худо ҳамин мардак ҳама корои моро фаҳмидагиай. Ё дар бораи Гургалӣ айма чизе фаҳмиданиай. Ин мардак чӣ балое дорад? Ака, як савол бутум шуморо мумкин ай? Як чӣ пурсу мегӯм. Марҳамат, бипурс. Ака, шумо ҳама ду духтар дорен, тамом? Ё ки хеле ҳиллаку пак бисёр доред? Не, ман фақат ду духтар дораму халос. Шумо ай аввал дар Москва зиндагӣ мекунед, а? Не, аввал дар Тоҷикистон зиндагӣ мекардам, аммо кори оилавимон напухт. Баъд дертар падарам гузашт, худо раҳмате. Худо раҳмат кунад, Аллоҳ акбар. Баъд ба Россия рафтам. Бо модари меҳрангез шинос шудем, оиладор шудем. Хай, ака, Ваҳдатам шаҳри калон ай. Аниқ ваъда карда наметавонам, ака, рафиқи шуморо ёфта метавонам, наметавонам. Шуморо куҷош дар кор ай охи? Ӯ замоне ки мо зиндагӣ мекардем, деҳа Чуқайша ном дошт. Ту аз куҷои шаҳр мешавӣ? Мо, ҳа, ман рости гап, мо дар дири районем охи. Дар мобайнаш, дар маркази шаҳр мешинем. И одами шумо гуфтаистагӣ кияй? Марьям ном дорад, Марьям. Марьям? Ӯ чӣ корай? Чӣ кора буданашро намедонам. Не, вай ҳамсоли ман аст. Ман дар бораи модараш ягон хабаре надорам, аммо модарашро мешиносам. Ба хаёлам ки и хеле занака ман намешиносам, ака. Хайр, Ҷаҳонгирҷон, дар ҳамон тараф яде бародарам ҳаст, зиндагӣ мекунанд ҳамонҷо. Шояд бародарат медонад. Не, ӯ ҳам намедонанд, ӯ ҳам Москва мераванд меоянд. Чанд сол шид дар ҳамон Россия ҳам Москвада зиндагӣ мекунанд. Ӯ ҳам ба фикрам ки намедонанд. Ҷаҳонгир, ҳозир ҳамин ки ба деҳа расидем, аз ягон кас мепурсем, шояд ягон дарак меёфтагист. Ака, қишлоқи шумо гуфтагӣ намиҷай, ҳамун Чуқайша. Ҳама ҷоро обод кардаанд. Хотирам фиреб накунад, агар аниқ ин ҳамиҷа буд. Дуруст, дуруст. Ку ман кӯчаро пурсим, ака? Майла, Ҷаҳонгир. Аҳа. Ман ҳамроҳат равам? Э, не, ман худам мерам, мепурсам, шумо ташвиш накашед. Ҷаҳонгирҷон, номи ҳамон зан Марьям. Агар модараш то ҳол зинда бошад, номаш чӣ буд? Саодат, фаҳмидӣ? Саодат, а. Ин мардак аниқ фаҳмидагиай. Қишлоқи моро ай куҷо фаҳмид? Умумӣ Гургалиро ай куҷо медонад? Номи Саодат гуфт. Чӣ шуд? Чаро истодаӣ? Ҳо, ина ман рафтам, ака, ку ҳамҷоро ягон каса пурсим, ёфта бошум. Ҳо, ассалому алайкум, ака. Ҳо, ака, як чӣ пурсем? Ман ҳайронам, ин мардак чӣ мақсад дорад? Қариб қишлоқи хумонхони Гиргалишон мебурдуме, меқапид мона. Калата кор бифармо, Ҷаҳонгир, калата кор бифармо, ҷаха. Е, мерам, мегум, нестай хона, ҳами хонаи фурӯхтиян, рафтиян, тамом, кор ҳал. Майли, раҳмат, ака, майли, хоб, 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 ташаккур. Биё, ака, мошина заводить кун. Хонаро ёфтуму хушона не, ака. Чӣ? Хона ҳамун хона буда. Марьям дар ҳамин хона зиндагӣ Э, мекард? Не, Марьям чон 10 сол пеш айҷа кӯчида рафта будиян, мега. Ман гуфтам, бо аниқ кӯчида рафтан? Мега, ой, хонаро ман 10 сол пеш харидум. Вай мега, ки дига мо не мурдашона медонем, не зиндашона намедонем, меган. Медонӣ чӣ, Ҷаҳонгир, ман бояд он одамҳоро ёбам. Барои чӣ, ака? Ман дар ҷавониҳоям ба як духтари нозанин ошиқ шуда будам. Мо сахт якдигарро дӯст медоштем. Баъд аз он ман ба падару модарам фаҳмондам, ки ман бо як духтари аз хонаводаи камбизоат ошиқ шудам. Намехостанд, падару модари ӯ ҳам намехостанд. Баъд мо пинҳонӣ ишқварзӣ мекардем, мулоқот мекардем. Баъд ман аз як мулло хоҳиш кардам, ки моро никоҳ. Ин корро ҳам кардем ва оқибат писардор шудем. Баъд як рӯз падару модарам хабардор шуданд, ба хонаи онҳо рафтанд. Ҷанҷолу хархашаю доду вой, оқибат мо ҷудо шудем. Ту аз ман пурсидӣ, ки ман ду духтар дораму халос. Бале, ман ду духтар дорам. Ман дигар фарзанддор шуда наметавонам, аммо писари нозанини ман дар дасти ҳамон зан аст. Он зан номаш Марьям аст, модараш бошад Саодат. Ба ту чӣ шуд? Ака, қиссаи шумо нақл кардед, ба ман хеле писанд омад. Бале, хеле қиссаи рамздор аст. Хайр, рафтем. Янга 10 бор шуд занг мезанад. Ҳоҷи, ҳоҷи, ака. Ай, меброя, ки очи Гиргали ҳамӣ будая? Э, бача, э, ба ту чӣ шуд? Охир давоми гапатро гӯй. Чӣ гап? Охир гуфтӣ, ба мошин шиштем, бо падари Мавзуна ба куҷое рафтем ку? То ними раҳ рафтем, ки як занаш занг зад. Баъд мошина разворот карду мара гирифт, омад. Ман дар ними раҳ фуромадаму бай хес рафт. Хес рафт? Ҳо. Пас чӣ шуд? Поняла, поняла, да. Хорошо. Аҳа. Ҳа, очак, чӣ гап шудааст? Шумо дар куҷо будед? Чӣ, бо хатӣ ҳисобот диҳам? Чӣ буд аст он гапе ки бо телефон гуфта намешудааст? Надя аз Москва занг зада буд. Мегӯяд, ки баъд аз рафтани мо Муниса тамоман ба хона барнагаштааст. Чӣ? Дар куҷо будааст? Намедонам. Ба ҳама хешу таборҳо занг задам. Дар хонаи ягонтаашон нест. Оббо, дар хонаи дугонаҳояш чӣ? Дар хонаи дугонаҳояш ҳам нест. Надя пурсид, ки ба полис занг занам ё не. Агар ин хел бошад, кор бисёр безеб аст. Ин духтарҳо як рӯз не як рӯз ба сари ман бало меоранд. Дадаҷонаш, илтиҷо мекунам. Аҳволи духтарамонро дидем. Ҳамаш хуб. Биёед ба Москва, ба хона баргардем. Дилам барои Муниса хавотир. Ту рост мегӯӣ. Алло, Салим? Салом алейкум. Ту дар ҷои корат ҳастӣ? Бале, Салимҷон. Ману Янгат мехоҳам ки бозгардем. Не, инҷо ҳама кор хуб аст, Салимҷон. Ман Россияро дар назар дорам. Ҳарчи барвақттар хубтар. Салимҷон, пагоҳ бегоҳӣ дер мешавад. Ҳарчи барвақттар хубтар. Имрӯзааш чӣ? Салимҷон, ту ба фикрам нафаҳмидӣ, ки мо хеле кори зарур дорем. Илтимос, Салимҷон, илоҷашро ёб. Аҳа, ташаккур. 10 дақиқа мо мерасем. Ту корҳоро дидан гир, мо расида меоем. Ташаккур. Хайр, чӣ шуд? Бармегардем. Майлаш. Чизҳоро ҷамъ кун. Шумо ба куҷо рафта истодаед? Хоҳарат гум шудааст. Ту зуд рав, либосҳоятро иваз кун, бо мо аэропорт меравем. Зуд бош. Мардак! Э, мардакатамон, биё моро гусел кун. Мавзуна, зуд Як бош. дақиқа истед, ман либосҳоямро иваз кунам. Э, некем бо ҳами сағира зангум заде. Ки аст вай? Э, як сағири бекор хуҷа. Эй, дар ҳама қишлоқ ҳед ҳед мегарда. И чанд сол буд набуд. Нав акай Россия ай Москва омада. И вақташда таи дасти худам да калоншудагӣ будан. Ай Москва омаданаш да ку и катаги вайра медидӣ, и дағдағаи вайра медидӣ. И касону буро ки ҷинс пӯшидаги, э, фикрш дар осмон буд. Мӯи сараш дароз, қанчҳои кадаги, и катагиша бинӣ. И я ҳодиса, и ҳамаш майле. Ай байн я моҳ ним моҳ нагзашта буд, ки ӯ формаи овардагиш дар я моҳ дари қишлоқ дирӣ. Баъд ҳамо касоне буро ки пешина даридагиша пӯшида гашта. Я майли. Бо нигоҳ мекунем, ки дар пишти хона гудакора ҷамъ карда, шашкӣ бозӣ кардистай. Гудакора бурида, хиша хирсанг кардистай. Ма омадам, се бор рӯйбарӯ буридумша. Дига я ҳафтаи хонашон набромад. Бовар мекунӣ, я ҳафта умуман набромад. Иша майли. Бо медонӣ, бо мебинем, ки гудакора ҷамъ карда дар пишти хона футбол бозӣ дора. Э, иша майли. Я панҷ-шаш ака дора. Акаҳо Шайдилову, Хайдилову, Сайдилову, Авдулову ҳамо. Вой, акаи дигааш Файзулло ном дора, Файзуллои дастархонуш мегӯянд. Барои чӣ Файзуллои дастархон? Барои чӣ дастархон? Охи барои чӣ ҳаме одама дастархон ном мемонанд? Барои чӣ ки гишназадай барои ҳамуха? Аки бо як ҷоя як телефон меафтад, дига катаги ӯро би гир гашта маро гудок рӯй кестад. Охи вай дига кор надошта боша. Ҷаҳонгир? Ҳа? Мавзуна канӣ? Мавзуна? О, фурудгоҳ рафт ку қати отовочаш. А, чӣ? Фурудгоҳ барои чӣ рафт? Хусуру хушомонат рафт, дига тамом. Тамом? Ҳа. Майла, хай, ман шуморо ғам натам. Майлаш, модарҷон, ман шуморо фаҳмидам. Худатро эҳтиёт кун. Майлаш. Хуб, майлаш, модарҷон. Ҳа, Мавзуна, қати кӣ гап задаиста будӣ ту? Ҳа, бо падару модарам гап мезадам. Онҳо аллакай рафта расидаанд. Аз расиданашон хеле хурсанданд. Хайрият ки ҳеҷ чизро нафаҳмиданд. Чӣ? Чӣ хел чиза нафаҳмиданд? Ҳеҷ чиз не. Хайр. Барои чӣ ҳеҷ кас дар ҳеҷ чӣ нагуфта рафтанд? Охир вақташон кам буд ва баъд хоҳарам гум шудааст. То расидани онҳо ӯ ҳам пайдо шуда омадааст. Хулоса ҳоло ҳама тинҷ аст. Худоро шукр. Хай зиқ наша. Мавзуна, ма ту да як гап гуфтанем. Гап зан, ман гӯш мекунам. Вай, Мавзуна, мехоҳам ки ту бидонӣ, агар ма ку се дил медоштум, ҳар се дили ма барои ту мезад. Раҳмат. Ин гапат ба ман маъқул. Бешӯхӣ? Э, агани хайрият гуфту. Гургалӣ, боз ҳам ба ту ташаккур. Ҳа? Барои чӣ? Просто за то, что ты есть. Ма узбекира намедонӣ. Ай подшаҳи худо, дод аз рами танҳоӣ, дилбей, дилбей, ту ба ҷон омад, вақт аст ту бозоӣ. Ай дилбей, ту ба ҷон омад. Во, иҷара ки хел ҷазир карда боша? Ягон кас сар тарошида боша? О, ман ҳайронум, ира Э, бетамизо, э, садқаи ҳамаро одамгарӣ ҷазир шавед. кардӣ, яъне? Ҳама ҷоро расво кардед. Як Э, бор, тоба. як бор, як бор ба тозагӣ риоя кунед намешавад, а? Э, дар пушти хона кор кам буд ки омада ҳамаро расво кардед. Э, агар дар дастам афтӣ, ман медонам бо ту чӣ кор кунам. Бобои ҷаҳон? Ҳа, ман. Шумо э? Бо кӣ мешуд дар ин субҳи саҳарӣ? Чӣ гапай, тинҷа ита дод задастен? Ҳа, тинҷӣ. Гуфтам дар ҳамин паси хона як тарбуз корам. Хай майли, барори корот майли. Иҷара ҷазири бад кард, яъне. Мавзуна, мумкин ай бидуром? Марҳамат. Субҳ ба хайр. Гуфтум як чира пурсам. Гӯш мекунам. Гиргалида ягон гап гуфтӣ? Гиргалида? Ҳа. Аҳ, рости гап гуфтанӣ будам, аммо натавонистам. Ман вари як бало карда зору зира карда овардам. Ҳамин гап айдаҳаи ман набрӯя, як бало карда худтон бифаҳмонӣ ча, ки бо айма хафа мешавад. Фаҳмо, ман мегӯям. Ва баъд ман ба Наргиз занг задам, маблағҳоро гирифта омада истодааст. Шумо рафта субҳона кунед, ҳоло ман тайёр шавам, якҷоя меравем. Хоб, Майлаш. тамом. Ҷаҳонгир. Лабай. Ташаккур барои ҳамаи хубиҳое ки ба ман кардӣ. Э, намеарза. Ман ҳар коре ки мекунам барои саломатии дӯстум Гиргалӣ мекунам. Майлаш, хоб, нағз равед. ҳа, Гиргалӣ. Чӣ кардӣ? Чӣ? Ин шаҳри барвақт хести, як хоб бача. Ҳар вақт айма дер мемондӣ. Ой, саҳари ман тамоман дига хел бедор шудам. Ман ин саҳари хеле асабӣ шудам. Мебинӣ? Чӣ хелӣ? Ой, ина намебинӣ погиза драв кардагим. Баъд дарав кардам, гуфтам хеле мегардӣ, кумча дастата биро. Е, дори банара ту ҷазир кардӣ? Мебинам ҳамин қа мӯи сару қилу пил, ман гуфтам ҳамон қа сарша турошида дар уҷа. О, баъд ҷазир кардӣ, ҳамонро тоза намекунӣ? Ман чӣ тоза мекунам? Ин хона пешхизмат дорад. Ки аст бо пешхизмат? Муҳаббат чӣ дорад? Ӯ муҳаббату дамата ҳамае ки мера чизои ҷое ки ту ҷазир кардӣ, ӯро мера тоза мекунам. Ӯ аз худо тоза мекардӣ. Баъд дига муҳаббат нагӯ, ӯ янгар мешав, янгаҷон бугӯ. Э, майли ҳамаш станок як ҷо ёфтӣ? Станок? Хайр, Одами ҷӯянда ёбанда ва на танҳо инҷа покиза дуравада. Чӣ? Мавзуна ман нафаҳмидестам. Мо барои чӣ омадем инҷа? Мо ягон каса интизорем? Ана, вай ҳам омад. Ассалом, ман дер накардам охи? Не, азизам. Ана ҳамон пулҳои гуфтагии ту. Наргиз, нақсараш рафта маро дар берун мунтазир шав. Азизам, ту рав, ман бо ин ҳисобамро баробар мекунам, баъд ба назди ту бармегардам. Мавзуна, ман нафаҳмидестам. Барои чӣ ту зиқӣ? Медонӣ чӣ, ростии гап, намедонам ки гапро аз чӣ оғоз кунам. Мара Мавзуна, ту да як гап дорум. Гап дорӣ? Кани ба ман гӯй. Мавзуна, ту медонӣ ки ман агар се дил медоштум ку, ҳар се дили ман. Ин гапатро аллакай гуфтӣ. Чихе? Эҳа, гуфтума, медонам. Хай майли, ту бугӯ, кани гапи ту чия? Медонӣ чӣ, Гургалӣ, мо дар ҳақиқат зану шавҳар нестем. Ман аз они ту нестам ва ту шавҳари ман нестӣ. Рости гап, ман ба волидайнам дурӯғ гуфтам ки шавҳар дорам. Ана барои ҳамин ман бо ту Ҷоҳонгир маслиҳат кардам ки шумо ба ман кӯмак мекунеду ман ба шумо пул медиҳам ва ин пул барои табобати ту сарф мешавад. Ана ин маблағи ваъда кардаи ман аст. Марҳамат, гир. Ман аз ту миннатдорам ки ту дар назди волидайнам маро дастгирӣ кардаву дар нақши шавҳари ман бозидӣ. Ва худоро шукр ки шумо ҷамъ шидеду маро аз шармандагӣ раҳо кардед. Ман миннатдорам ки шумо дар ин ҳолати вазнин дасти маро гирифтед. Ба шумо ташаккури зиёд. Ман аз ҳаматон миннатдорам. Барои чӣ хомӯшӣ? Агар ягон гапи гуфтанӣ дошта бошӣ, гап зан. Агар гапи ту рост боша, ҳамун тӯҳфае ки ман туда кардам, ҳамун тӯҳфама бите. Он тӯҳфае ки ба ман додед, акнун аз они ман аст. Ман дигар онро баргардонда наметавонам. Не, ту қадри тӯҳфара намедонӣ. Бароям қа ту арзандаи вай нестӣ. Майлаш, чӣ хеле ки ба ту маъқул аст. Ана шумо ки падару модартон дар тори сартонай, яъне ки дар баҳртон, шумо фиребшон мекунед, барое ки қадрша намедонед, то ки ба ё ҳастам. Чӣ хеле ки як вақт не як вақт ман қадри ақла намедонистам, то ки як рӯз вай ай даст надодум, баъд қадрша фаҳмидам. Агар ман падару модар медоштам, ман ҳеҷ вақт, ҳеҷ вақт ӯро фиреб намекардам, барое ки ягон падару модар барои бадии фарзанд гап намезанад. Ана шифои ман бошад дар ин пулҳои ту нест. Шифои ман дар дасти ҳамо аст ки дардро мада додагиай. Бо ба хости худаш шифоро ҳам метиҳад. Ана ин пулҳои ту бошад ба ман дар кор нестай. Мо дар худат насиб кунад. Ин чалае ки ман ай дасти ту гирифтам, ин аз ҳама қиматтарай барои ман, барое ки ин чалаи туии очаҷон май. Очаҷоном пешаҷон доданаш момама фарёд карда гуфта ки маҳ мана ин барои бачаҷоно. Халос, Пас ки ман калон шидам, ма да момаам доду, гуфт ки вақте аз ҳама одами қарибтаринта даи дунё ёфтӣ, ҳамира да дасташ кун. Ма бо шум хиёл кардам, ту ҳамун одами. Ҳоли ҳамин хел бугӯ. Ба куҷо? Ҳе, нафаҳмидам. Ҳа, дугонаҷон, чо кардӣ ту? Чӣ ба гиря дорӣ? О, и гургалӣ пулоро нагирифтай ку? О, чӣ ба гиря дорӣ ту? Кани мада фаҳмон? Бале. Ҳа, Мавзуна, ма чанд ки тура мешиносам, ба ин авҳол ягон бор надидам. Анакнун рангу рӯб камтар даромада. Бале, дуруст. Хайр, худо хоҳад, аз паго худа дар ҷои кор мешавӣ. Хайр, мебинем, худо хоҳад, насиб. И гургалии ту ҳам не ки аз афташ бачаи гапдон. Аз афтааш ин гургалӣ ҳам ба ман чашм бастааст. Дирӯз ман ба ту занг зада будам. Ба ҷои ту телефона гургалӣ ҷавоб дод. Мавзуна? Хоҳӣ? Соат обед шидай хоҳӣ? Хоҳае? Наргиз? Пас ман фаҳмондам ман киям. Баъди фаҳмидагиш медонӣ чӣ гуфт? Ҷон, ман агар се дил медоштам ку, ҳар сеи дили ман барои ту мезад. Так что бачаҳо ҳар як гапое барои ман мегӯянд ку, як хел духтар дар ҳаёти шунидагӣ неста. Ҳа, рост мегӯӣ. Э, гиргале, гиргале, кори кардагӣ така дидам. Мо меҳнати ҳами хазубомон ақаллан пула мегирифтем. Э, биёмоне. Ҷаҳонгир, ман медонам ту барои ман ҳамин кора кардеси, не ки ман дар дигаи хеле кор дар кор неста. Хай шуд, гап нест. О, ақаллан ту мара як даҳа мегуфтӣ, ман медонистим мо бевора чӣ кор кунам. Э, биё гапа кам ки, бирая мошина ман ки. Ози ман мекунам. Пирс кани қишлоқ чанд мерава инҷа? Пула мегирифтем, такси қатӣ мерафтем. Ана ки маҷбурем маршрутка қатӣ бирем. Ассалому алайкум ака. Як чӣ пурсем ака? Ҳамин маршрутка тари Ваҳдат чанд мерафта бошад тари Ваҳдат? Ростига ман маршрутка шидаги нестам, намедонам. Тарафи центр рафтам, хоҳӣ баромадам. Ака, мо ҳам қишлоқ рафтесем, ака, бахшиш да ака. Ин некем иям як чӣ катагӣ кардам? Ранги звездаҳо катагӣ кардам. О, ман бидонам ақаллан ягон муҳофиз боша охи. Э, ҳамун кӣ набуд? Я ҳофизай ку, мехона ку Шаҳриёри Давлат. Э, не, ҳамин Шаҳриёри Давлата ба ман намешиносам. Ман дар ҳамин дунё ду одама мешиносам. Якташ отама, якташ ҳамин Шаҳриёри Давлат фарзе байдоша гӯш мекунам, ба ман намешиносам. Ранги ҳамун буд ба хиёлам. Не, я замоне шида кадом ҳофиза чӣ прическа кунад, одамо ҳам хеле прическа мекунанд. Бе ягон маршрутка дига ман кунам агане. Э, ё ки бихе мерем, пиёда пиёда мерем. Чанд кас мада занг задае? Хай, ин хел ки бошад, ба куҷо меравем? Пеш кадом зан ту мегӯӣ? Э, айбайн чанд сол гузашт охи? О, хоҳараш калон шидай, духтари ба шӯраши. О, хубай гандай, ту домоди калони ӯ хонаи. О, барай аз ту я бибин, яворка Москварам тамошо мекунем, ба гашта меоем охи. Э, не, ман дуюм бор бо ин авлод сарбасар шудан намехоҳам. Э, сарбасар намешам, сарбасар намешам. Ина ман сурат шаби. Ки ҳастӣ? О, инами зан тай, пачақ. Во, ин хел ки бошад, ба гуфти ман медонӣ чӣ? Ба гуфти ман не, ба хаёли ман рафтан дар кор. Не, ба хаёли ман не, аниқ рафтан дар кор. Ва Ин аз рӯи мардакӣ нест. Ин духтарро дар ин ҳолат мондан ба ман бар ин бачаҳои камтар хушрӯчаба намезебад. Меравем, хай ин хел бошад. Айду набура, паспорти хориҷӣ бигӣ. Барои чӣ паспорт? Бо барои ки ду-се хона дорам. Як хонашон дар Душанбе, як хонашон дар Москва, як хона дигарашон дар Кипр. Ана гуфта намешава, яке дар Москва шава, мегардем, дунёро мегардем, мебинем. Ай ҷаҳон дида да ҷаҳон хӯрда хуб аст. Э, ҳоло низ сурати зани ман бошад, дар телефони ту чӣ мекобад, а? Хуб, ай гандаи вакили туй тор мабудум, э? А, хай. Не, ба ҳар ҳол ман намехоҳам, ки дар телефони ту бошад. Э, баъд да шароит хати мепартом, ба ман худам удалить. Майлаш. Янга мешава охи. Ба ман равон кун, пур кун теста. Мерем, аку машқ тамом. Не, меравему ҳолои пеш аз рафтан. Аввал мо бояд ба як ҷо равем. Майлаш. Ҷо. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين эй Худованд, беҳисоб, беҳисоб ба ту шукр, ки ин рӯзҳоро ба мо насиб дидӣ. Ина боз мора дубора ба хонаи отаи Гиргалӣ фарёд дорам, лекин ба гуфтани ман ҳеҷ ке бовар накунад, ки отаи Гиргалӣ кия, то ки то худат ира маълум накунӣ. Ва маълум кардани ту ҳам о қадар дуре нест. Худат маълум кардан намехостӣ, ҳоло моро дубора ба ӯ хона фарёд намекардам. Боварӣ дорам, ки ҳози ҳаёти Гиргалияй пешам. Ва хайрият, ки ма дар бар шуд.